23 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара ба таври фосилавӣ маркази хизматрасонии сайёҳӣ дар деҳаи болёни поён ва зиёда аз 50 километр роҳҳои мунфаршгардидаи ҳудуди ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. Маркази хизматрасонии сайёҳӣ аз гӯшаи намоиши ҳунарҳои мардумӣ, меҳмонхона, ошхона бо 20 ҷойи нишаст ва 4 ҳуҷраи дигари ёрирасон иборат мебошад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади татбиқи босамари стратегияи рушди сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2003 дар ҷамъияти деҳоти ба номи Исмат Шарифи ноҳияи Данғара маркази хизматрасонии сайёҳӣ сохта ва истифода дода шуд. Бо бунёди чунин марказҳои хизматрасонии сайёҳӣ сатҳу сифати хизматрасонӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ аз ҷумла дар ноҳияҳои дурдаст боз ҳам беҳтар мешавад ва ин боис мешавад ки дар ҳар як марказ аз 8 то 10 ҷойи кори доимӣ муҳайё карда шавад. бинои мазкур дар канори роҳи дорои аҳамияти байналмилалӣ бо мақсади муаррифии имкониятҳои сайёҳии ноҳия, ҳунарҳои қадимаи миллӣ ва ҷалби ҳарчи бештари сайёҳони дохиливу хориҷӣ сохта шудааст. аснои шиносоӣ иттилоъ доданд, ки тарҳи бино ба талаботи меъмории муосир ҷавобгӯ буда дар дохили он тамоми унсурҳои миллӣ ба инобат гирифта шудааст ва масоҳати умумии он 1500 метри мураббаъро ташкил медиҳад. маркази хизматрасонии сайёҳӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Интергрупп дар давоми 7 моҳ бунёд карда шуд. корҳои сохтмониро мутахассисони маҳаллӣ бо истифода аз масъулияи баландсифати ватанӣ иҷро намуданд. дар атрофи бино 550 бех дарахти ороишӣ, ҳамешасабз ва гулҳои мавсимӣ шинонида шудааст. атрофи бино чароғону сабзкорӣ шуда, ҳамчунин дар канори он ҳавзи моҳипарварӣ мавҷуд аст, ки барои сайёҳон имконият медиҳад ба моҳидорӣ, қайғиронӣ ва сайру гашт машғул шаванд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ ба масъулин барои ҷалби бештари сайёҳон ба кишвар, шоиста муаррифӣ намудани имкониятҳои сайёҳӣ ва рушди инфрасохтори соҳа дастуру супоришот доданд. ҳамзамон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо ба таври фосилавӣ бо зиёда аз 50 километр роҳҳои ҳудуди ноҳияи Данғара, ки аз ҷониби соҳибкорони боҳимату ватандӯст бунёд ва мунфарҷ гардиданд, шинос шуданд. сокинону соҳибкорони ватандӯсти ноҳия бо пайравӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат барои дар сатҳи баланд истиқбол намудани ҷашни пуршукӯҳи миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон корҳои ободониро вусъат мебахшанд. дар ноҳияи Данғара дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 77 километр роҳҳои кӯчаву маҳаллаҳо ба нақша гирифта шудааст. зиёда аз 50 километри он ба истифода дода шудааст. ҳамзамон маълум менамоем, ки мунфаршнамоии кӯчаву маҳаллаҳо аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсти ноҳия ба нақша гирифта шудааст. дар кӯчаҳои Карматулло Қурбон, Восе, Саидқил Турдиев ва дигар кӯчаҳои шаҳраки Данғара мунфаршнамоӣ ба итмом расида, дар қисмати поёнии кӯчаи Карматулло Қурбон корҳои мунфаршнамоӣ идома дорад. иттилоъ дода шуд, ки роҳҳои ҳудуди шаҳраки Данғараи ноҳия навсозӣ ва канорҳоиро васеъ карда шуда, то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 77 километр роҳҳои дигари деҳоти ноҳия мунфарж карда мешаванд. ҳоло зиёда аз 10 километр роҳҳои 3 кӯчаи марказӣ ва 4 деҳоти ноҳияи Данғара, аз ҷумла кӯчаҳои Мирзо Турсунзода, Восе, Кароматулло Қурбонов ва деҳаҳои Пушин, Шаршар, Ғиҷовак ва Алиҷон мунфарж карда шуданд. дар ҷамъияти деҳоти Сафобахш хоб дар деҳаи Сафедоб аз навсозӣ, мунфаршкунӣ, асфалткунӣ ҳама ино бо як суръати баланд рафта. зиёда аз 6 километр роҳҳо ҳамашон асфалт пӯшиданд. мо сокинони деҳаи Сафедоб аз ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорем. бунёд ва мунфаршнамоии роҳҳои дохили деҳоти ноҳия имкон медиҳад, ки ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт ва рафтуомади сокинон ба дигар деҳот ва маркази ноҳия дар ҳама фасли сол пурра таъмин карда шавад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорони маҳаллиро дар бунёду мунфаршнамоии роҳҳо шоистаи таҳсин ва намунаи ибрат хонда
ин ташаббусҳоро нишонаи возеҳи ватандӯстӣ ва садоқат ба ватан маънӣ дод карданд. 23 октябр бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Данғара бинои нави раёсати маорифи ноҳия мавриди истифода қарор дода шуд. Бинои бошукӯҳ ва 7 ошёна аз 157 ҳуҷраи корӣ иборат буда, он дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо тарҳи замонавӣ ва услуби меъмории миллӣ бунёд шудааст. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои мазкур дар масоҳати 0,188 гектар бунёд гардида, дар он шароити арзандаи корӣ фароҳам оварда шудааст. 23 октябр бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Данғара бинои нави раёсати маорифи ноҳия мавриди истифода қарор дода шуд. бинои бошукӯҳ аз 7 ошёна ва 157 ҳуҷраи корӣ иборат буда, он дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо тарҳи замонавӣ ва услуби меъмории миллӣ бунёд шудааст. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои мазкур дар масоҳати 0,188 гектар бунёд гардида, дар он шароити арзандаи корӣ фароҳам оварда шудааст. шукронаи истиқлолияти кишвар, шукронаи ободӣ ва ваҳдати ягонаи миллат соҳаи маориф сол ба сол рушд карда истодааст. дастгириҳои роҳбарияти олии кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати соҳаи мактабу маориф мо аҳли маорифчони ноҳияи Данғараро рӯҳу илҳоми тоза бахшида кӯшиш ба харҷ медиҳем ки тамоми хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия намоем. бинои нави раёсати маорифи ноҳияи Данғара дорои 2 маҷлисгоҳи барҳаво дар маҷмӯъ бо 500 ҷойи нишаст мебошад. ҳамзамон дар бино 2 лифти замонавӣ насб карда шудааст. ин бинои хуштарҳу замонавӣ дорои китобхона ва ошхона бо 140 ҷойи нишаст буда, ҳамчунин ҳуҷраҳои мусоиди корӣ муҷаҳҳаз бо муосиртарин технологияи иттилоотиву коммуникатсионӣ аз бартариятҳои дигари иншоот ба шумор меравад, ки ба ноҳия ҳусни дигар зам кардааст. бино бо тамоми лавозимотҳои зарурӣ таъмин шудааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ беш аз 200 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб шудаанд. теъдоди зиёди масъулаи сохтмоние ки дар ин бино сарф шудааст, истеҳсоли ватании худамон мебошад. паймонкори иншоот ҷамъияти савомии кушодаи СТС иншоот буда, бинои мазкурро дар муҳлати муайяншуда бо сатҳу сифати баланд сохта ва мавриди истифодаи кормандон қарор доданд. шароити фароҳам гардида дар бинои нав барои 40 корманд имкон медиҳад ки минбаъд аҳли маориф фаъолияти худро ҷонок намуда дар рушди соҳа, баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот ва таълиму тарбияи насли худогоҳ ва ватандӯст саҳми намоён гузоранд. атрофи бинои нави раёсати маорифи ноҳияи Данғара чароғон ва сабзу хуррам гардонида шудааст. мо кормандони раёсати маорифи ноҳияи Данғара шукрона мекунем ки бо ташаббусҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин иншооти хуштарҳу замонавиро ба аҳли маорифчони ноҳияи Данғара ҳадя карданд. аз ин дастовард ва дастгириҳои ғамхоранаи пешвои миллат мо аҳли маорифчон хушҳол ва ифтихормандем. ҳоло дар ноҳияи Данғара 85 муассисаи таълимӣ бо фарогирии 53646 хонанда фаъолият дорад. соли равон тибқи квотаи президентӣ 18 хатм карда ба макотиби олии кишвар дохил шуданд ки 9 касашон духтарон мебошанд. ҳамзамон барои таҳсили солҳои 2025-2026 454 омӯзгор аз курси такмили ихтисос гузаштанд. имрӯз шодии хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Данғараро ҳадду канор нест, чун дар ин рӯз бо иштироки пешвои маорифпарвари миллат якчанд иншооти соҳаи маориф ифтитоҳ гардиданд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки барои мо чунин шароитҳоро муайё карданд. дар идомаи таҳсили соли 2025 хонандагон дар олимпиадаҳои фаннии ҷумҳуриявӣ иштирок намуда соҳиби 171 медал, аз ҷумла 13 медали тилло, 22 медали нуқра ва 136 медали биринҷӣ гардиданд.
пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пас аз шиносоӣ бо иншооти нав ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ба аҳли маорифи ноҳия барои боз ҳам баланд бардоштани сифати тадрис, истифодаи васеъи технологияҳои муосир, ҷалби ҳарчи бештари хонандагон ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дастуру тавсияҳо доданд.